Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barodaron, imroz чиқадар мушкил аст. Ман барои навор кардан. Ман бовар ки оғои чашмам қариб реза. Ҳозир намҷада раиси маҳалла, муовини раис, одамои баруманди ҳами деҳа гузаштанд. Ман гуфтам э бача, ай барои Аллоҳ тормуз ку, биё бирем ҳамира як навор кинем. Ҳами модар гира дора. Мада ҳамсоя қишлоқ май. Бачаш ина ховай, бачаш неми ховай. Гурдаш ай кор мондай, мана пош нигафи чӣ хел варам шида, варам карда поҳои ҳамин нигафи чӣ хел варам карда. Пош варам карда. Ҳатто ма гуфтам ки биё ҳамира ту навор ки мо гап занем. Барои ҳами збор вай кардан дар кор барои ҳами ҷамоати деҳоти Гулистон, қишлоқи Ҳуснобод, байни қишлоқи байни ма оби қарасу мезгара ки ба и обо барои и об ма ба шумо бо наворҳо мекунам. Хонаи худораҳмати акай Каром меган. Акай Каром меган. Бачаш Неъматулло чанд сола? 33 сола. 33 сола бачай. Чикор кардага? Чӣ меган? Хеле шитка салай. Балнисо чам балнисо бурда меган як гурдаш погиза тамом кардага. Як гурдаи дигаш кам кор кардесай. Ҳамира гирифта гурдаш ай намондан дар кор. Несту хечи нест. Пул нест ки гурдаи рай намондан. Барои ҳами бародаро хеле мушкилай. Шумо калхози Гулистон, деҳаи Ҳуснобод, Қарасун мегуфтан пеш, дар бозори Люблино, дар бозори Садовод, дар Фудси Сити, дар Санкт-Петербург, ай ҳами деҳа одамо ҳастанд. Худораҳмати хонаи акай Каром. Хонаи худораҳмати акай Каром. Мисол деҳаи ман ягон бор збор кардаги нестам. Ҳами оби чашми ҳамира дида ман омадам збор кардам. Агар касе ки як дирами ҳамира мехӯра ку, як дирамиро мехӯра, сар кардаги аймаву ай дига одамҳо, Худои меҳрубон дузахи таҳинаро ҷош кунад. Фаҳмидин? Ман беҳами блогерирам, беҳами зборам рӯзи ман гузаштаистай. Фаҳмидӣ? Оли наворҳо ман мекунам. Не ки ман ба ҳами мардуми ҳами деҳа ки қавоқотуна дохтен, гузаштен, рафтен ку интизор шен навори мара. Э бача ҳамира нигаҳ ки чӣ хел касал ҳами. Шароити зиндагӣ ҳамира нигаҳ ку. Шароити зиндагӣ ҳамира нигаҳ ку. Модари меҳрубон, ҳами карта, ман ҳами картае ку, ин картае ки ҳаста, ин карта ҳаста. Хоб, Фозилова Тоҷинисо кия? Духтарта? Худат надори, карта надори. Духтарша? Гуфт охи паспорти сирқати аметуму чӣ надори? Телефон. Барои ҳами ин ҳами Фозилова Тоҷинисо картаи худшай бира бимоне чанд пуле ки сарф мекунед шумо ку бародаро, барои ин ҳами бародара, ин ҳами 30 сола бачай рӯо шамаш врам кардагиай. Ман ҳами збора кардагӣ нестам. Ҳамира ман гап задам. Ӯ духтара чӣ ном доштагай кулоб? Сарвиноза. Занг задам, Сарвиноз очирада мондуш. Бо ё рафтан карта гирифтан, нами нав карта гирифтан, ҳамида шумо партвед. Ман шуморо мегӯям ку ҳами бародаро як суме як дирами хайр мекунем ку да ҳами карта ҳами ба ҳами модар ба ҳами мерава. Фаҳмидин? ҳами деҳада ку оли ма бисёр наворҳо мекунам. Ай барои раиси маҳаллаву барои муовиношу барои ҳамаш. Нахоҳад дастгирӣ накунед ки ман навор мекунам ва ё чӣ кунам ақаллан меомадем телефон кади запис мекардем. Чӣ гуфтани ҳасти ба ҳами мардуму ба ҳами муҳоҷиро чӣ гуфтани ҳасти охи? Чӣ гуфтаним охи? Ина дар пеш шумо ҳаме қашон кардам. Не ману мерам. Хай нарафтам мариша ки ҳами ягон сумаке ки ҷамътун мекунад, мепартонда ҳами карта, бо ман мебиём ки боре чӣ хел маҳкам кардам дар кӯ збора чанд пушида бо ба сами шумо мерасонам. Бародаро инам барои инам я фақат. Бо гадоӣ биромад, бо вай биромад, хеле гапо ай модар рафтагия. Гап назанед хел. Хос барои Аллоҳ, барои анаму гӯри тангу торик ҳеҷ гап надора. Як рӯз пули абета ба хайр кинем барои мардуми сарбуланд. Зинда ва сарбуланд бошед. Худораҳмати акай Карома ҳамат медонед ки буд, чикора буд. Зинда бошед. номрои ҳами модара духтаракша мемонам, номроша мемонам. Хутом чанд қай мепартем бипартем, боз збора маҳкам мекунем. Оли апай Сарвиноза мегӯям ки чӣ хел маҳкам кандар ку, чӣ кандар ку? Касе ки як дирами ҳамира мехӯра, ҳо уноҷи як чиқрияй ку, як чиқрияй мерам дарам надор як парда кашидагия. Ай ҳаму гӯё бихӯра. Фаҳмидӣ?